ҳама тарафа даст кунед. Кӯшиш кунед ки солҳои наздикда ки командаи мо дунёда муаррифӣ шуд. Не ин ки Осиё, дунёда муаррифӣ шуд. Ҷаҳонда муаррифӣ шуд. Ана барои мин ҳоли баъди шумо 23 сол мо буром. Баъди бо ҷон нарасо мо буром. Ин хуб аст. ҳозира техника ва бозии шумо аз командаи аввали Истиқлол 100 баробар беҳтар аст. 100 баробар беҳтар аст. фаҳмидем охир? Ягон мушкилӣ доред? Ягон проблема аст? Нест. Танҳо ҳамин. Рафтин машқ, тамрин, дигар. Ба ёд биёред ки аз бризаи саркада ҳама мардум ҳозир хушу гӯш шумо даст. Чӣ мекунанд?